Шабакаи «Салом алейкум» тақдим мекунад. Ба подшоҳ хабари нохуш меоранд. Мегӯянд, ки шоҳам, фарзандатон аз олам гузашт. Шоҳ бисёр ғамгин мешавад. Дар байн чанд рӯз мегузарад, чанд моҳ. Бародари подшоҳ бемор буд. Рӯзе аз олам мегузарад. Вақте хабар медиҳанд, ки шоҳам, бародартон аз олам гузашт, доду фиғони подшоҳ осмонро мегирад. Мардум дар ҳайрат мемонанд. Мепурсанд, ки шоҳам, чаро? Мегӯяд: «Фарзанд хоҳам, даҳҳо фарзанди дигар меёбам, аммо кӯ падару модаре, ки дигар барои ман бародар бизояд? Бародар қаноти мо аст», мегуфт. Як замон ёд доред, амакбачаҳо чанд қадар муҳаббат доштем байни ҳамдигар, чанд қадар зишт будем, ҳамчун бародар будем. Ҳозир на амакбача, душманбача мегӯянд. Ҷое ки бародар ба бародар накунад раҳ, бегона барои ту бародар шуданӣ нест. Фарзандони падари худро эҳтиёт кунед, дӯстшон доред.